омодагӣ ба рамазон. шом бахайр дӯстони азизам. суфраи ифториро бе таомҳои якум тасаввур кардан номумкин аст. Ва имрӯз шӯрбои арӯз, яъне шӯрбои изогалин тайёр мекунем. ба дег 2-3 қошоқ равғани растанӣ меандозем. 1 дона пиёзу 2-3 дандона сирпиёзро таф медиҳем ва булғуру, наску, биринҷро омехта карда тоза мешӯем. андозаҳоро ман дар зери видео менависам, ҳатман бубинед. ба дег донагиҳоро меандозем ва 2-3 дақиқа таф медиҳем ва об илова мекунем. мегузорем дар оташи паст хуб биҷӯшад то пухта шудани донагиҳо. то ин замон соус омода мекунем. 50 грамм маска, 1 қошоқ орд, 2-3 қошоқ рӯб. ҳамаро омехта карда 2-3 дақиқа таф медиҳем ва намаку адвия вобаста ба хоҳиш. ман райҳон ва пудина андохтам. шумо метавонед ҳар адвияе ки дӯст медоред илова кунед. ва акнун баъди оне ки 2-3 дақиқа таф додем ба он об илова мекунем ва мегузорем 2-3 дақиқа биҷӯшад ва то ин замон шӯрбои асосие ки қаблан гузоштем онро хабар мегирем то донагиҳо хуб пухта шуда бошанд. шӯрбои қаблии мо омода шудааст. донагиҳо хуб пухта шуданд. акнун ба он соусро илова мекунем ва 2-3 дақиқаи дигар меҷӯшонем. хуб шӯрбои изогалини мо омода шудааст. тез, осон ва чун ҳамеша дастурҳои кӯчакан зуд, осон, камхарҷ ва бедарди сар ҳастанд. умедворам ин дастурро дар шоми ифторӣ барои азизон омода мекунед. нӯши ҷон ва то дидор дӯстони азизам. худоё моро ба рамазон ва рамазонро ба мо бирасон. то дидор дӯстони азизам. дастурро захира кунед то гум нашавад.